Салом алайкум, бародарои азиз. Пешаи ҳама миннатдорам барои дастгиритон ва ай ҳамат хоҳиш мекунем, бародаро, лайка бичақен. Курси имрӯзара нишон метам ба ҳамаи шумо. Мисол, 2,5 соат пеш чанд буд, ҳозир чандай. Видео кардам, партофтам, бо ина ҳозир бо видео метавонам мепартом. Мисол, бинен, баҳо битен, бародарои азиз. Курси тоҷикиву русӣ, яъне ки русӣ чанд сум шуда, 1000 суми русӣ чанд сумай. Бародарои азиз, нигоҳ кунед, ин ҳақиқат чай на худаш соати 10:45. Бо як бори гап навидиш метавонем. 10:47, 3 март 2022, курси 1000 суми русӣ 102 сомон.